салом алейкум бародар. бародар чӣ шароито дар инҷа доред? Чӣ чизо доред? Хазиначӣ ҳамо савол ҷавоб мекунем. чора муҳайё дар ҳамин ҷо ҳар як чизша барои шумо нишон медиҳем. ҳузуру ҳаловат ва дар оғӯши табиат ба инсон як эҳсоси дигарро ҳадия карда. салом алейкум бародарони азиз, шуморо ба осоишгоҳи оби гарм шаҳри Роғун, кӯчаи Мирзо Турсунзода даъват менамоем. осоишгоҳи оби гарм маъдани фаровон дорад, ки ҳарорати он ба 98% мерасонад. дар ин ҷо табибони кордон кор ва фаъолият менамоянд. салом алейкум бародарон, падарону модарони аз дуру наздик. ҳамин осоишгоҳе ки мо ҳозир имиҷа рақамо бар кулли шумо дӯстдорони осоишгоҳи оби гарм. ин лаҳза барномаи осоиш дар осоишгоҳ аст. бародарон, ин лаҳза мо ҳузур дорем дар осоишгоҳи шаҳри Роғун. хуб бародарон, ин лаҳза меравем ба дохили осоишгоҳ ва шарту шароити осоишгоҳ чӣ гуна аст барои шумо пешкаш мекунем. рафтем. салом алейкум бародар. бародар чӣ шароито дар инҷа доред? Чӣ чизо доред? ҷойи хоб, парафин, массаж, электрофорез, вибромассаж, кедри бочка ва тавбатҳои обӣ дорем. вай осоишгоҳи шумо чӣ ном дорад? осоишгоҳи оби гарм. бародаро хазиначӣ ҳамо савол ҷавоб мекунем. чора муҳайё дар ҳамин ҷо ҳар як чизша барои шумо нишон медиҳем. номероша инҷа менависем, адресоша метавонед занг бизанед, биёед ба ҳамин ҷара. роз метавонед ки шароито муҳайё кардаги ҳамаяро ба мо пешкаш кунед, нишон бидед. рафтем, мерем бародар. ҳузуру ҳаловат ва дар оғӯши табиат ба инсон як эҳсоси дигарро ҳадия карда, саломатиашро барқарор ва хотирашро осуда нигоҳ медорад. меҳмондӯстии тоҷикона ва ширинзабониву меҳмоннавозии ҳайати коргарони осоишгоҳ, инчунин сокинони шаҳраки оби гарм, ки хизматрасонии босифатро асоси некуаҳолии худ медонанд, омилҳои ҷалби ҳарчи бештари меҳмонони марказӣ ва бурунмарзӣ гардидааст. айни замон барои ҷалби бештари сайёҳон ва ҳарчи бештар барои табобат гирифтани аҳолӣ бо роҳҳои табиӣ дар осоишгоҳ ба куллӣ дигаргун шуда истодааст. осоишгоҳи оби гарми шаҳри Роғун аз шаҳри Душанбе дар масофаи 100 километр ҷойгир аст. осоишгоҳи оби гарм дар миёни кӯҳҳои осмонбӯс ва табиати нотакрори шаҳри Роғун ҷойгир аст. иқлими табобати оби гарм дар бисёр бемориҳо мавқеи хос дорад. салом алейкум бародарони азиз, шуморо ба осоишгоҳи оби гарм шаҳри Роғун, кӯчаи Мирзо Турсунзода даъват менамоем. осоишгоҳи мо бародарони азиз се вақт рок, қабули оби табобатӣ, парафин, массаж, электрофорез, вибромассаж, кедровой бочка ҳамаш дар дохил мешавад. осоишгоҳи оби гарм маъдани фаровон дорад, ки ҳарорати он ба 98% мерасад. аз чашмаҳои обашон нисбатан ҳарорати баланд дошта буғи гарм хориҷ мешавад, ки он буғи радиоактивӣ буда таркибаш дар қатори дигар унсурҳои кимиявӣ элементи радон дорад. дар ҳақиқат агар аз баландӣ назар кунед, худ мебинед ки ин мавзеъ бо кӯҳҳои рангоранг ва дарахтону буттаҳои сабз дили инсонро бениҳоят ором мебахшад. макони фароғату биҳиштосоеро мемонад. осоишгоҳ тӯли ин ҳама сол барои мо маълум аст, ки солҳои дароз барои мардумони хориҷӣ ва дохилӣ хизмат мерасонад. дар ин ҷо табибони кордон кор ва фаъолият менамоянд. имрӯз баҳри қабул ва истироҳату табобат, фаро гирифтани меҳмонони дохилу хориҷ дар осоишгоҳ, хизматрасонии баланд, утоқҳои кушоду барҳаво, қаҳвахонаву тарабхона бо хӯрокҳои милливу аврупоӣ, толорҳои фароғативу варзишӣ, муоширати сатҳи баланди кормандон барои мизоҷон ба роҳ монда шудааст. падарони азиз, чашмаи оби гарм ягона дар минтақа ва дар ҷаҳон мебошад. шамоли содаю маҳини оби гарм ба кас рӯҳу ҳаловати дигар мебахшад. ҳаворо аз озон бой намуда ба истифодабарандагон таровати махсусеро ҳадия менамояд. чаҳчаи булбулу хониши паррандагон асабро ором намуда ба тану рӯҳи инсон фараҳу осоиш мебахшад. салом алейкум бародарон, падарону модарони аз дуру наздик.
ҳамин осоишгоҳе ки мо ҳозир имиҷа рақамоша мемонем, ватсап, телеграм адресоша мемонем. ҳамин осоишгоҳ як шабона рӯзаш чӣ чизое ки ҳамин бародари мо номбар кард ҳамаш дар дрин шай, ҷои хоб, хӯрока, табобатҳои обӣ, ҳамаи ҳамин чиз дар дрин ҳамин дохил мешавад. Адресо шаҳри Роғун, оби гарм, аз шаҳри Душанбе ба ҳамин ҷара 100 километр рай ин хеле асфалти тунга ҳамин шанга карда миёй рост ҳамин ҷа медурӯ. Зиндаву сарбаланд боше. Адресош ҳозир мо мемонем, инҷа адресоша мемонем. Марҳамат занг бизане, беҳарли чени хуба да ҳамин овуш мепари пугои мехези ҳам хели. Фаҳмиди бародаро, давай зинда бошӣ. Ина бародарои ҷарраҳи ҳамин оби гарма. Ина раҳош ҳамин хели чӣ раҳош базебай ҳамин фақат гуфтам ку тунгар ҳамеҷа ки шангас ки ҳамин ой. Раҳаш ин хела ис шаҳри Роғун мешава онусу ис раи оби гарм. Ина ис пешвои миллат ифтихори мо усусини Роғун мешава. ина бародаро ус Роғун мешава, ис оби гарм мешава. Оби гарм меёбед инҷа.